ассалому алайкум дӯстони азиз. мавзӯи дарси имрӯза хусусиятҳо ва теги параграф, яъне тег барои матннависӣ ва он тегҳое ки бо қалами ғафс ё ки ба шакли каҷ ё ин ки зераш хат кашида шуда. Аз чунин тегҳо ҳам дар ҳамин дарс мегузарем, яъне аз ин тегҳо ҳам истифода мебарем. дарси гузашта дар бораи як қатор тегҳои HTML суҳбат карда будем. ҳоло бошад доир ба атрибутҳо, яъне хусусиятҳо суҳбат мекунем. аксарияти тегҳои HTML дорандаи хусусиятҳо мебошанд. хусусиятҳо бошад ба амали тег таъсир мерасонанд. хусусиятҳо ҳама вақт дохили теги кушояндашаванда баъд аз номи тег ва пеш аз аломати калон нависонда мешавад, яъне дохили теги кушояндашаванда нависонда мешавад. хубтараш ба қисми кор гузарем. дар рафти кор ба шумо шояд фаҳмотар шавад. дохили папкаамон мешавем ва ҳуҷҷати вебамонро бо таҳриргари матнӣ мекушоем. ба теги h1 хусусият ҳамроҳ мекунем ва хусусият бошад қиматҳои гуногунро қабул мекунем. align баробари нухунакро мекушоем ва center. чӣ хеле ки мебинед дар ин ҷо align ки мебинед хусусият мебошад ва ин центери дохили нухунак мебинед, инро қимат мегӯяд. дар ин ҷо хусусият ба қимат мегӯяд ки теги h1-ро ба мобайни саҳифа бигузор. ҳоло сабт мекунем, бармегардем ба дохили папка ва ҳуҷҷати вебамонро бо мурургари Google Chrome мекушоем. ва чӣ хеле ки мебинед сарлавҳаи мо ба мобайни саҳифа омад. агар ба шакли пештара баргардонем, яъне абнавид дар тарафи чапи саҳифа буд ва мо хусусият ҳамроҳ ки кардем омад ба мобайни саҳифа. ва агар хоҳем ба тарафи рости саҳифа биёяд ҳамин сарлавҳаи мо қимати хусусиятро тағйир медиҳем. ба таҳриргари матнӣ бармегардем ва дар ҷои қимати хусусият мо райт мегузорем. райт ки гузоштем, сабт мекунем, бармегардем ба мурургар тугмаи абнавидро пахш кардем. чӣ хеле ки мебинед сарлавҳаи мо ба тарафи рост омад. шумо ҳам метавонед аз ин хусусиятҳо истифода баред ва саҳифаи вебатонро боз ҳам зеботар гардонед. агар хоҳед боз ба ҳолати аввала баргардад ё аз қимати left истифода мебарем. чӣ хеле ки мебинед ба тарафи чап омад, ё ин ки теги h1-амонро ба ҳолати аввала қарор медиҳем. сахранид кардем. чӣ хеле ки мебинед ба ҳолати аввала баргашт. акнун дар бораи хусусиятҳо ҳам каме бошад маълумот пайдо кардем, лекин дар HTML5 бисёре аз хусусиятҳо шояд дигар вазифаашонро иҷро накунанд. барои ҳамин бисёр хуб мешавад аз хусусиятҳои CSS истифода бибарем. дӯстони азиз, худо хоҳад баъд аз ба анҷом расидани омӯзиши HTML мо омӯзиши CSS-ро оғоз мекунем ва дар мавриди хусусиятҳои CSS суҳбат мекунем ва қобилиятҳои хусусиятҳои CSS-ро якҷоя мебинем. акнун доир ба тегҳое ки барои матн калимаҳои зерашон хат кашида шуда ё ғафс ё каҷ, чӣ тавре ки дарси гузашта гуфта будам, корро оғоз мекунем. дар дохили теги бодӣ баъд аз теги h1 дилхоҳ ҷумла менависонем. мисол, бармегардем ба таҳриргар. баъд аз теги h1 менависем оғози кор бо матн.
тугмаи Enterро пахш мекунем, як сатр ба поён меравем ва дар сатри дуюм менависем ин ҷумла дохили теги боди қарор дорад. ва боз тугмаи Enterро пахш мекунем, як ду сатр ба поён меравем. ҳамин ҷумлаи дуюмамонро нусхабардорӣ мекунем ва дар ин ҷо мегузорем. чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо се ҷумла мо нависондем дар дохили теги бодӣ ва сабт мекунем. бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавидро пахш мекунем. чӣ тавре ки мебинем, ҷумлаҳои нависондаи мо намоиш дода шуданд. аммо чӣ тавре ки дохили таҳриргари матнӣ, яъне мо дар сатри дигар нависонда будем ҳар як ҷумлаамонро, чунин намоиш дода нашуд. он ҷумлаҳои нависондаи моро дохили як сатр қарор дод ва бо ҳам часпонид. чӣ хеле ки шумо мебинед. барои чӣ? барои он ки забони HTML танҳо як фосиларо мешиносад, тамом. дигар фосилаҳоро намешиносад. танҳо якто, чӣ хеле ки мебинед, танҳо як фосиларо мешиносад, дигар намешиносад. агар мо фосилаҳои бисёре гузорем, Enterро пахш кунем, дохили инаш ҳам ҳамин хел сабт кунем ва баргардем бар мурургар, тугмаи абнавиро пахш кунем, ягон тағйирот дохили ҷумлаҳои мо нашуд. барои он ки танҳо як фосиларо мешиносад забониш. ҷумлаҳоямонро ба ҳолати аввал бармегардонем. сабт мекунем. барои ҷумлаҳоямон дар зери якдигар ба мисли ин ҷо ки мебинед, дар мурургар чунин намоиш дода шавад. мо аз теги P ба пуррагӣ параграф номгирӣ мешавад истифода мебарем. барои матнҳо ё ҷумлаҳо истифода мебарем. акнун ҷумлаҳои нависондаамонро дохили теги P қарор медиҳем. чӣ хеле ки мебинед, азбаски теги P теги ҷуфт аст, боз тегамонро мебандем. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар, тугмаи абнавиро пахш мекунем. акнун ҷумлаҳои мо аз якдигар ҷудо шуданд ва аз ҳамдигар як сатр ба поён омаданд. чӣ хеле ки мебинед, ба поён омаданд. ҳар он ҷумлае ки дохили теги P қарор мегирад, як сатр ба поён меафтад, ба поён меояд. ва мо агар дохили теги P ҳам фосила ё ин ки ҷой гузорем, сатри дигар гузорем давоми ҷумлаамонро, чӣ хеле ки мебинед, ягон тағйирот дохили ҷумлаамон нашуд. танҳо як фосила. акнун метавонед аз теги P барои саҳифаатон, вебсаҳифаатон истифода бибаред. боз теге ҳаст бо номи BR. ба пуррагӣ брейк номгирӣ мешавад ва вазифааш бошад шикастани як сатр ба сатри дигар гузаштан мебошад. метавонем аз ин тег ҳам барои гузаштан ба дигар сатр ё якчанд сатр истифода бибарем. дохили таҳриргари матнӣ баъд аз калимаи дохилӣ мо теги BR-ро ҷой мекунем. шояд шумо ба худатон савол диҳед ки чаро теги BR-ро чунин нависонд. мо доир ба чунин тегҳо ягон сухан ҳам нагуфтем. баъзе тегҳо дар забони HTML вуҷуд доранд ки дар ҳолати кушодашавиаш, чӣ хеле ки мебинед, кушодашавиаш, ин тег ба мисли ин кушода шуд ва дохили ҳамон қавси кунҷӣ баъд аз номи тег
як фосила мегузорем ва бо як хати каҷ баста мешаванд. чунин тегҳоро тегҳои тоқ меноманд, ба мисли теги html ё ки head ё ки title. ҷуфтнею теги тоқ барои он ки дар дохили худашон маҳкам мешаванд. яъне теги биоро теги тоқ меноманд. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем ва бармегардем ба мурургар. тугмаи абнавиро пахши кардем. чӣ хеле ки мебинед баъд аз калимаи дохилӣ яъне давоми ҷумлаи мо ба сатри дигар фаромад. давоми ҷумларо шикасту ба сатри дигар фаромад. ва агар мо аз ин теги биор чандта истифода бибарем, мисол ҳоло шуд 5та, агар сабт кунему баргардем, чӣ хеле ки мебинед 5 сатр ба поён фаромад. аз ин тег ҳам мо метавонем дар дохили ҷумлаҳоямон ё дар матнҳо истифода бибарем. теги дигаре ҳаст бо номи pre. ба пуррагӣ preformatted номгирӣ мешавад. ин тег ба мо имконият медиҳад ки он матнҳо ё калимаҳои дохили ҳамин тег ҷойгир бударо бо фосила ё ин ки бо дигар сатр, агар мисол мо ҳамин калимаҳоро ҳамин ҷумлаамонро дар дохили теги pre қарор бигирем, ҷой бидиҳем ва бо тугмаи enterро пахш кунему ҷумлаи дуюмамонро ҷой бидиҳем ва боз enterро пахш кунему ҷумлаи сеюмамонро ҷой бидиҳем ва баъд аз калимаи body якчанд сатр ба поён фароему боз фосила гузорем, чӣ хеле ки мебинед. ва баъд боз дар охир мо тегамонро бибандем. азбаски теги ҷуфт аст, боз тегамонро мебандем ва сабт мекунем, бармегардем ба мурургар. чӣ хеле ки мебинед он ҷумлаҳое ки дохили теги pre қарор доранд, чӣ хеле ки дар таҳриргари матнӣ нависондем, ҳамон тавр ба мо намоиш дода шуд. метавонед барои саҳифаи вебатон аз ин тег ҳам истифода бибаред ва бисёртар ин тегро барои функсияҳо ё дигар мисолҳо истифода мебаранд. мисол ба ин монанд дилхоҳ ягон чӣ мисол менависед, мисолҳое ки шояд ягон рӯз бинед бе ягон мушкилӣ намоиш медиҳад ва метавонед аз ин тег ҳам истифода бибаред. пок мекунем. акнун мегузарем ба қисми дигар. чӣ тавре ки гуфта будам, калимаҳое ки бо қалами ғафз ё каҷ ё зерашон хат кашида шуда ё корҳое ки дар давоми ҳамин дарс мебинем ки аз кадом тегҳо чунин шаклро қабул мекунанд, корро оғоз мекунем. ба қисми кор мегузарем ва дохили таҳриргари матнӣ ҳастем. мо ин ду сатрамонро пок мекунем, ду ҷумларо пок мекунем ва сабт мекунем. мебинем ин ҳамон ҷумлае ки дохили теги пи қарор дорад, ҳамон матни оддӣ, ҳамон ҷумлаи оддӣ. ягон тағйирот нест дар ин ҷумла. чӣ хеле ки мебинем барои ҷумлаамон бо қалами ғафз намоиш дода шавад, мо аз теги b ба пуррагӣ bold номгирӣ мешавад истифода мебарем. дар сатри дигар дохили теги b менависем. ин ҷумла дохили теги b яъне bold қарор дорад. ҳуҷҷатамонро сабт мекунем, бармегардем ба мурургар. чӣ хеле ки мебинед ин ҷумлаи мо аз ҷумлаи оддӣ фарқ дорад, яъне амин ҳарфҳо ғавзтар шудааст, яъне пурратар шудааст. метавонед истифода бибаред дар ҷумлаҳоятон. ва барои матнамон ба шакли каҷ намоиш дода шавад, мо аз теги I истифода мебарем, ба пуррагӣ italic номгирӣ мешавад ва дар сатри дигар мо
дохили теги ай менависем. Italic сабт мекунем, бармегардем ба муроргар. чӣ хеле ки мебинед ин ҷумлаи мо шакли каҷро қабул кард. барои ҷумлаи мо дар дигар сатр қарор бигирад, мо ин теги аймонро дохили теги пи қарор медиҳем. сабт мекунем, бармегардем ба муроргар. чӣ хеле ки мебинед ин ҷумла ба сатри дигар гузашту аз ҷумлаи дуюм ва якумамон фарқ дорад, яъне шакли каҷро қабул кардааст. теги айро вазифаашро фаҳмидем ки барои каҷкунии ҷумла будааст, ёни ки ягон калима. агар калимаи айталикро дохили теги ай гузорем, сабт кунем, баргардем, танҳо ҳамин калимаи айталик каҷ шудаасту тамом. барои ҷумла ё калимае ки мехоҳем дар зираш хат бошад, аз теги ю ба пуррагӣ андерлайн номгирӣ мешавад, истифода мебарем. мегузарем ба сатри дигар, дохили теги пи барои дар сатри дигар қарор гирифтанаш аз теги пи истифода мебарем ва теги юро менависем ва боз мебандем. дар дохили теги ю ҷумларо нусхабардорӣ карда мегузорем. танҳо менависем, андерлайн менависем, сабт мекунем. абнавид чӣ тавре ки мебинед ин ҷумлаи мо дар зераш хате пайдо шуд. чӣ хеле ки мебинед чунин хат. фаромӯш накунед ки ин тегро дар саҳифаатон бисёр истифода набаред. танҳо дар ҳамон калимаҳое ки бисёр муҳим ҳастанд ё ҷумлаҳои бисёр муҳим ҳастанд истифода бибаред. ва дар хотир доред, дар давраи мактаби миёна муаллим ё муаллима мегуфт ки дар зери фалон калима хат бикашед ва ҳамон калимаро дар хотир нигоҳ доред. бисёр калимаи муҳим мебошад, яъне дар ҳамон калимаҳое ки бисёр муҳим ҳастанд, дар зери ҳамонҳо аз теги ю истифода бибаред. дӯстони азиз, боз доир бо як қатор тегҳо ошно шудем. метавонед аз ин тегҳо ҳам дар саҳифаи вебатон истифода бибаред. барои кашидани як хати уфуқӣ, яъне хати дароз, мо аз теги HR ба пуррагӣ horizontal rail номгирӣ мешавад истифода мебарем. вазифааш бошад барои ҷудо кардани мавзӯъҳо ё ягон маълумот мебошад. дохили таҳриргари матнӣ мешавем ва ин ҷумлаҳоро ҳоло бошад пок мекунем ва теги H1-ро аз теги P ҷудо мекунем. бо теги HR теги тоқ аст, сабт мекунем ва бо муроргари Google Chrome мекушоем. чӣ хеле ки мебинед сарлавҳаи мо аз матни оддӣ ҷудо шуд бо як хати дароз ва метавонем теги HR-ро хусусият ҳамроҳ кунем ва яъне аз 100% 50%-ашро намоиш медиҳад. сабт мекунем, бармегардем ба муроргар. чӣ хеле ки мебинед аз 100% 50%-ашро бо хат таъмин кард ва метавонем бо пиксел ҳам ҳамроҳ кунем. пиксел 50 пиксел ки шуд, чӣ тавре ки мебинед ин андоза бояд хурдтар шавад, ҳоло ҳам майда. ва метавонед боз ранг ҳамроҳ кунед ё ин ки баландиашро зиёдтар кунед аз хусусияти сайз 5 пиксел ва рангаш бошад сурх. чӣ хеле ки мебинед дарозиаш 50 пиксел ва баландиаш 5 пиксел, рангаш бошад сурх. мо ҳозир дарозиашро 100% мегузорем, сабт мекунем, бармегардем ба муроргар.
турмаи авнавидро ки пахш кардем чӣ хеле ки мебинед хатти дарози мо ранги сурхро қабул кардаасту баландиаш бошад бо 5 пиксел баланд шуда. ин буд дарси имрӯза. дӯстони азиз, саломат бошед, моро дастгирӣ намоед. то дарси дигар худо нигаҳбонатон бошад.